бо ҳамин дуконда даи параш телефонҳои диюмсор дорем, яъне ки китайскиян. Мисол бисёр вақт менависем ки телефонҳои арзон бумон диюмсор. ҳамин хотир бардорои набо диюмсорторам камера мекунем ки шумо бибинем ки нархошон чандияй. ҳамаш моделҳои наване ки бо даи парада диюмсор дастам. мақсад ки китайский ина A90S ай 90S, A70S, S20 Ultra инам хеле моделҳоан. ё бардоро 800 сими, 700 сими хеле нархоан. Якум рядиш диюмсортай. Неҷа поёнтар мерем бо ё якум сорт мешавад ё. Медитар эдмиян. Нархошон 850-900 сими ай. Ада астай 900 сим, A11 астай 1,300-1,400 ҳамин нархоан. A20S астай 1,300-1,200 ҳам хеле нархо мешавад. Баъд A70 ай 1700 сом. Прям оригиналан ҳама, яъни телефонҳои нами деюм ряд оригинал ай. Ин бологиёш чия диюмсорт ҳам бародарҷанон 700-800 сим нархошон. ҳамаш коробка документ дора, гарантиш қатъия. Неда дига ҳамиёш диюмсортай 700 сомонӣ. ва галаксияи пешинаи иш 400 сомон. Парда нахе телефонҳои баъд бо иҷа чихоло ҳастанд. Чихоло нархошон 5 сом 10 сим чихоло. Ами телефонҳо, ами телефонҳои хеле шахмин телефонҳои 5 сом 10 сомонӣ. Бояд не зарядникҳо ҳастай, зарядникҳои 40 сом 50 сомона, наушник ҳастай, адаптер ҳастай, зарядникҳои 15 сом ҳастай. Чихоло ҳам арзон ай. Чихолои 5 сом 10 сом ҳам хеле нархо ҳастанд. Ба зарядникҳои борикак, зарядникҳои ки ноки билайнда мешавад анвоъ қавсакҳо, борикакҳо. Ай бисёр пурсида будем ки ҳамои телефонҳои хитая видео ки ба ҳамин хотир бардори намояд телефонҳо мая видео кардам. ҳозираш дар ҳам телефон дорем бо насиб иншоалло дар видеои оянда ба ҳамон телефон шава бо ҳам камера мекунем мепартоем.